Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар турнири UFC 323 муҳориба байни Муҳаммад Наимов зидди Сантос баргузор гардид ва ҳозир мо абзори ин муҳорибаро пешкаши шумо мекунем. Ана дар охири навор бошад мегӯем ки дар куҷо муҳорибаи пурраи онҳоро тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. Шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. Танҳо бо тариқи WhatsApp ба ин бародар суҳбат кунед. Ин бародар бар шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед. Албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор. муҳориба дар вазни ним сабук 66 килограмм гузашт ва аз 3 раунд иборат буд ва биёед мебинем ки ин муҳориба чӣ гуна ва ба фоидае ки ба анҷом расид. Якум раунд оғоз шуд ва ҷангварон эҳтиётона аз омӯхтани якдигар оғоз карданд. Баъдан Сантос якум рақам кор карда ба Муҳаммад фишор мекард ва як зарбаи дасти рости худро ба Наимов расон ки қариб Муҳаммад нокдаун мешуд. Аммо Наимов зуд худро барқарор кард. Каме дар стойка кор карда Наимов ба гӯштин гузашта дар назди сетка рақибро каме идора кард ва баъд Сантос бартариро ба дасти худ гирифт. Боқимондаи раунд дар стойка гузашт ки дар ин раунд Сантос каме бартарӣ дошт ва якум раундро ӯ гирифт. дуюм раундро Сантос бо лоу-кикҳои худ оғоз кард ва баъд ба клинч гузашта дар назди сетка кор мекард. Дар он ҷо бартарӣ аз як туаш ба дигараш мегузашт ва дар мобайни раунд муҳориба боз ба марказ гузашт. Майрон боз фишор карданро оғоз кард. Текдаунҳои Муҳаммадро манъ карда ба ӯ зарба мезад. Наимов низ бо зарбаҳои худ ҷавоб медод, лекин Сантос дақиқтар буд. Дар охири раунд Муҳаммад фаъолтар кор кард ва ҳатто текдаун гузаронидан хост, лекин рақиб нагузошт. Раунди дуюм раунди наздик буд ва маълум набуд ки дуюм раундро кӣ гирифт. сеюм ва охирон раунд. Дар оғози раунд Майрон Сантос бо як зарбаи сахти худ Муҳаммадро ба нокдаун равон кард. Як-ду зарбаи дигар дар он ҷо илова кард ва довар муҳорибаро манъ кард. Ҳамин тариқ мутаассифона Майрон Сантос бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст овард. Мо ба Муҳаммад Наимов гуфтанием ки рӯ афтода нашав бародар, ғалабаҳои калон дар пешанд. Муҳорибаи пурраи онҳоро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. Силкаи телеграм дар описания ва дар якум комментарий закрепидшуда. Дар наворҳои баъдӣ вомехӯрем. Хонобуду сарбаланд бошед.